мо ҳамон муҳоҷирони 200 нафарае ҳастем, ки аэропорти Дамадедов моро дар соати 10 шав баровардан. Бародаро то соати 4 саҳар дар берун дар хинакӣ истодем. ина ҳамон бародарое ки ҳастанд. ҳозир мо инами катеҷ даем. ин катеҷ ая соҳибкори ватанияй. бародаро ҳамин соҳибкор як рӯз пеш айсир кардан аэропорт моро рафт хабар гирифт, барои мо хирока маводи хирока бурд. дар ҳамунҷа гуфт ки рақамҳои телефон ма бигирен. рақамоша хушбахтона гирифтем. ина сумкаи бародаро бачаҳо ҳамаи ҳамин сумкаҳои муҳоҷирони тоҷик. рақамҳои ҳамин ҳоҷира хушбахтона гирифтем. бародаро ина ҳозир дар хонаи истиқоматии ҳамин бародарем ҳамаи ҳамин ҳайати муҳоҷироне ҳастанд, ки дар ҳамин ҷа на таи 2 рӯз аст ки умр ба сар мебарем, зиндагӣ мекунем. бародаро ина бародаро ҳамаш ҳамун бачаҳое ки дар аэропорт буданд моро ай ҳамунҷа гирифтан овардан. бародаро хирок ай ҳисоби ҳамин ака ройгон. и бародар номаш ҳоҷи Меҳриддин. вақте ки шаб коргарои амонси Россия оманд моро аэропорт бировардан, ҳаво бениҳоят барф буд. бародарои азиз, ҳаво бениҳоят барф буд. мо мутаассифона дар соати 10 шав ҳамин акара занг зем, гуфтем ака биё моро бар. хушбахтона ҳамин ака омад моро гирифт овард ҳаминҷа ҷо кард. 2 рӯзае ба хироки гарм ба ҷои хои гарм таъмин мекунам. бародаро бачаҳое ки дар ин ҷанг иншоалло ягонташ касал нест, шикамбошу сер, танҳошу пӯшида ягон проблема надорад. диден ина аллакай ҳаяти ҳамин муҳоҷирон ҳамаи ҳамин хироки нисфирӯзӣ хӯрданд. мақсад чашм ба раҳанд ки кай як хабар мешаву ба назди падару модару ба назди оилаашон бираванд. бародаро хонаи истиқоматии шаҳрванд аст, на гасниса ҳаст, на беморхона аст, на ҳичи. дорурам аз ҳисоби ҳамин шаҳрванд таъмин шидастааст. касе ки мақсад ба дору ниёз дорад, хироки аввалин дараҷаам, ёрии аввалин дараҷаам 2 та автобус заказ кард. аэропорти Домодедов автобусҳои закасной дар соати 10 шав вақт ёфт моро сари маҳалла ҳамунҷа гирифт. набошад дар ин ҳавои сарди барф ҳама аллакай медонад ки дар Россия ҳозир барф задагиай.